дар ояндаи наздик режими раҳмон қаламравҳои нав ва роҳҳои муайяни нақлиётиро метавонад таҳти назорати Чин гузаронад. Дар ин бора доктори илмҳои иқтисодӣ, мудири шӯъбаи донишгоҳи иқтисодиёт ва демографияи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳоҷа Маҳмад Умаров дар мусоҳиба бо рӯзномаи Независимая газета изҳор кард. ҳанӯз дар соли 2011 ҳукуматдорон 1% қаламрави Тоҷикистонро ба Чин дода буданд. Ин беш аз 1000 километри мураббаъ заминҳои баҳсталаб дар шарқи Помир мебошад. Дар ёд дорам, ки вақте ки оиди ин масъала ғавғо пайдо шуд, ҳукуматдорон гуфтанд, ки бо Пекин тиҷорати хуб ба анҷом расониданд, зеро Чин якчанд маротиба зиёдтар талаб кардааст. Чин ба мавзеъҳои Помир, ки бо маъданҳои уран, тилло, боксит, асбест, булури кӯҳӣ, сангҳои қиматбаҳо бой аст, даъво дорад. Шояд пардохти қарз бо замин идома ёбад. Барои ин ҳудуд метавон ба муҳлати номаҳдуд ҳатто бидуни тағйир додани марз ба иҷора дод. Бидуни эҳтимол аст, ки Чин ба Душанбе дар соҳаи сиёсӣ таъсир мерасонад. Масалан, дар масъалаи дохил кардани Тоҷикистон ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё, мегӯяд Умаров. ҳангоми пешниҳод кардани конҳои мазкур ёдрас мекунем, ки тибқи маълумоти Оҷонсии омори Тоҷикистон, қариб нисфи ҳаҷми умумии қарзи хориҷии Тоҷикистон дар аввали соли 2019 ба Чин рост меояд. Барои баргардонидани қарзҳои гирифташуда ба ҳисоби Чин 3 кони тилло ва 1 кони ангишт гузаронида шуд. тибқи иттилои намояндагии дипломатии Чин дар Душанбе, дар аввали соли 2020 дар Тоҷикистон беш аз 300 ширкати чинӣ фаъолият мекарданд. даҳҳо ширкати чинӣ ба коркарди фулузҳои қиматбаҳо машғуланд, ки калонтарини он корхонаи муштараки Зарафшон мебошад, ки 70% ҳаҷми тиллои дар кишвар истихроҷшударо таъмин мекунад. корхонаи Пакрут, ки комилан ба China Non-Ferrous Gold Limited тааллуқ дорад, дар шаҳри Ваҳдат бо истихроҷи тилло машғул мебошад. соли гузашта ширкати ТБА барои коркарди ду маъдан дар минтақаи Айнӣ, Дуоба ва Кумарги боло бар ивази сохта шудани маркази гармдиҳӣ ва барқӣ дар пойтахт иҷозатнома гирифт. инчунин ҳукумати Тоҷикистон дар хусуси супурдани кони калони якҷилваро дар минтақаи Мурғоб Каши Синуи Дади Mining Investment Limited созишнома ба имзо расонид. ғайр аз он, ширкати кӯҳкории Тоҷикистону Чин ба истихроҷ ва коркарди маъданҳои сурб, рӯҳ аз конҳои Олтин Топкан ва Пайбулак машғул аст. Бартек Тоҷикистон Майнинг бошад, кони Мушкистонро дар минтақаи Панҷакент кор карда мебарояд. аз ин 7 корхонае ки калоне ки мо номбар кардем, 4 таём бо истеҳсоли семент. инчунин зиёда аз 85% истеҳсоли семент ба 3 корхонаи Тоҷикистону Чинӣ Чунгтай Моҳир Семент, Хуаксин Ғайюр Семент, Хуаксин Ғайюр Суғ Семент рост меояд. ғайр аз ин, зиёда аз 1000 гектар заминҳои кишт ба ширкатҳои чинӣ ба муҳлати 49 сол ба иҷора дода шуданд.